Акаҷон, як савол дига бутум. Ами ҷанҷоли байни шумову, хай, аки ай хафои шахс гап намезанем, ами Садои Умед дар чӣ пай доштагӣ буд? Мақсад, ами видеои пешиное, ки ҷанҷол байни шумо мерафт, ай ҳамада тамошобин бисёр буд, интересный буд. Барои шумо ман намедонам, чӣ хеле буд. Барои мо чӣ хеле будан? Не, ҷанҷол ай куҷо сар шид? Ҳами коре, ки мақсад, ҳар байни ҳарди шумо нофаҳмӣ. Байни ҳарди мо як бародар доштем, канали ози Майдон тиҷи шидагия кор мекард, Таҷ Видео буд. Буду проектҳои барномаи «Пусть говорят» прикол мекард. Барнома модаги буд, мон блақан ба блогерро, номи барнома ба блогерро мегуфта, ки видеошон рӯй мекардан, видео рӯй мекардан, дар зелёный фон монтаж карда мешавад. Ба студияи «Пусть говорят» таимондон блогерро ӯ просто даҳаш наҷумудоистан, и овози худаш қатъи, иша қатъиш. Мақсад, «Пусть говорят» чӣ хеле кам, хеле разбор мекунад. Баъдам хеле як рӯз мея, чанд блогера кардам, хеле видеошон да даборашон ба мея, навбати мо да ба мара мега, ма да як видео парто барнома мекунам, мега, просто даҳан там хел биҷунбо, то ма ӯро озвучка худам мекунам, бо овози худам конфликт месозад, типа барнома да гӯё чия «Пусть говорят» тоҷики версияш прикольно. Ба ман рӯй мекунам, бародар мо як Шукрулло ай канали Таҷвион рӯй мекунам. Баъд ба фикрам, Некӯз ай канали Некавам буда. Баъд Садои Умеда мега, ҳам бародар иам рӯй мекунаша, мега, барои чи? Мега, хай, бароям барномаи «Пусть говорят». Баъд дар барнома вақти конфликте, ки ма қатъи Садои Умед меоя, ҳеч қадри разбор карда, айтани мо озвучка кардагия ва ӯ чӣ гапира, ки мега, ки ма дар ответ гӯспанд мегӯм. Одаме, ки мара озвучка карда, ӯ мега, то есть ма вообще гап назистам, хеле разбор аст. Ва ӯ видеоро мебинам, Садои Умед мебинам, мега, ки чӣ ба дар ҷои Эсем Шарипов мара гӯспанд мега, мақсад, шумо чӣ хтона позволять мекунед? Ва бародар мефаҳмонад, ки и озвучка Эсем Шарипов намедонад, ки ман дар ан барнома кира чӣ мемонам, овозиш да ки чӣ мега дар барнома, ки не да ма данам дар кораи ма ора фалон мекунам, ихе мекунам, хел мекунам. Баъд ин мегаша, ки кордор наша, мақсад, ӯ дар ҷа причём неста, тачинаки як бо дар онҷо ма дар бар ҳақорат кардаги, оли барои чӣ мегум, именам и мегаша, ки хай, сарвайрона, масала, исусу дар набро, э, ма сарвайрона фалон мекунам, исусу гуфта. Баъдан чӣ мекунад? Хаб гум шуд. Баъдан фалон мекунам гуфтан, таҳдид карданаш чӣ буда? Яъне ки ма да шогирдош видео мекунан, ята дар ҳамин видео ҳаму барномаи моро озвучка кардаги, ба овози худаш акӣ кард. И худаш вақте ки мара озвучка мекунад, гӯё ман хеле гуфтесам, овоз овози Садои Умеда, ки маем ҳамои Сем Шарипов, ма як фалон очаи сарвайрон, ӯ ҷурам гуфта, ҳам гапам гуфта, айтани ма мара дашном мекунад, айтани бародар ӯро ҳам барномаро худаш ба овози худаш мекунад, овоз ғавсу борик ҳарфе кардаги. Ма дарои кардам, ман ҷошта гуфтам, Садои Умеда, бачаҳо, чӣ хел? Ман гуфтам, ози эффекти монда, обратно мегирем, эффекта обратно гирифтам, овози Садои Умед баромад дар канал. Парфтам, ки чӣ хел ту канали динӣ дорӣ, канали исломӣ дорӣ, дар бораи вай гап мезанӣ, дашном мекунӣ, хе кор мекунӣ, ту туғрӣ намегира, ку совпадать намекуна, ку ки ман нестум, мега, ман нестум, ӯ туҳмат мекуна. Короче, ман гуфтам, хорошо, ман набошам. Истодам, прямой эфир кард, моҳи шариф Рамазон буд, прямой эфир кард. Баъд дар прямой эфир гуфт, ки э, бародаро, она шо бара ман наход, дар моҳи шариф Рамазон дурӯғ бугум, ба Аллоҳ қасам, гуфт, ҳама овоз овози ман нест, ман накардам овоза. Некуда дар кор буд, ки ман видеоро удалить кунам, барои чӣ ки номаш пас мешавад, уже як канал отписаться кардан, дизлайк мондан сар шудагӣ буд. Мехост, ки ман удалить кунам видеоро. Ман видео кардам, гуфтам, ба як шарт ман видеоро удалить мекунам, дар шарте ки қоил шав, ки действительно ҳам кора ту кардида, мисол, ҳам дашнома ту кардаги будӣ. Баъд условия мара дидак, дига ба ягон роҳ ман удалить намекардам, охи як ба як аму дайрон файрод намекардам. Баъд гуфт, ки баъд хес видео кард, видео кард. Дар аввали видео як устоди шайтони дига дора, Қори Мирзо Маҳмуд, ӯ баромад, насиҳат кеста, насиҳат кеста, як ҳадис дига чия мисол овардаста. Баъд дар як видеои 10 минута охирон шуда ба Садои Умед мебурая, мега, ки чӣ ба 10 минута охирон шуда, ки тамошобин ҳамаш намебинад, ку охирон шуда, мега, хай ҳо, ҳамое ки ҳақорат кардем, мега, модари ҳамира дашном кардем, ҳамун мо будем, хай, дар сари қаҳрмон, мега, ҳамин кора як бор кардем. Гап дар ҷое ки тасдиқ шид, хес гуфт, ки ман накардам. Дар якум видео дар моҳи шариф Рамазон ба Аллоҳ қасам мекунам, ин кора ман накардам. Вақте ман ваъдаш додам, ки удалить мекунам, хес гуфт, ман кардам уже. Гапаш против гапи худаш бошид. Худаш гапи худаш. Майра мисол ҳеҷ кор накардам, ман ҳамун дашноме кард, ман халқ гуфтам, ҳамун дашном кард, не ки худаш худша ҷазир кард, худаш ба хотири чӣ? Ба хотири дурӯғ. Ҳамин дурӯғ худаш ҷои одама. Чапа мекунада, масалан, дурӯғ одам дошта бошад, уже всегда дурӯғ мега, барое ки ба ируш ё бозӣ мекунад, ё ба уруш. Ҳамура дурӯягӣ будани худаш хича маиб карда кард, ман не. Мисол, дар иҷа ма чиш нашудам, худаш хича бирова, ман сабаб шудам, ки ӯ ошкор шуд, ки кияй вообще. Ба ҳамин ҷанҷол байни шумо сар шуд. Инами хеле хотир буда. Саломат боши, акаҷон. Хай, дигар саволҳо ҳаста, ман мегӯям, ки оша баъд бикунем, ҳозир ғам натем бисёри. Вақти бародарам дидам, вақти холуем ё мега, вали навай хоб хест, ҳозир хоб нарафтем, бародар. О, измат уже хоб хеста кардем. Хоб, саломат боша.